ва дале боз зер мекунем, баъд ана хел загрузка мерава. вақте ки загрузка рафт, аллакай яъне ки аккаунти шумо кушода мешава. ин аккаунтон кушода шид, ина боло ва ира мепарса дар кор нест, спасибо, продолжить мечиқем, мерава ва аллакай якум масалан аккаунти шумо кушода шид ва метавонед ки дар ана ҳамин аккаунтон шумо тамоми корро иҷро кунед. ва ин танҳо аккаунт буд. бисёриҳо ҳамира канали ютуб гуфтам медуриян кор мекунам, бечораҳо ҳичи нафаҳма. ба давоми барнома ма настройка кардани ҳамира шумода меомӯзонам боз. ва дӯсто, чуноне ки шумо диден, яъне ки ин танҳо аккаунта. бисёриҳо ҳамира канали ютуб гуфта истифода мебаранд. мутаассифона ин хатои бародаро ва боз ма кӯшиш мекунам ки дар давоми дар видеои дигаримон ҳамира чӣ хел настройка мекунӣ, настройка карданаш шуморо омӯзонам. ҳозир танҳо барои шуморо аккаунт шид ки шумо метавонед ба ин аккаунт чанд чиза истифода баред, яъне ки ютуб асобина ба хотире ки шумо ба компютер дроен. ва боз ма через Google Chrome регистрация мекунам ва я мепартом. танҳо ҳозир шумо ира давомша интизор шед, яъне ки дар видеои дигари мешава настройка кардани ана ҳамин канала сохтан чӣ хел настройка кунем ки шумо битонед зиёда ай 15 минут видеора зиёд партоед ва болода чӣ хел ай масалан канал, главни видео, плейлист ё ҳозир нестанд дар шумо, танҳо шумо аккаунта интихоб кардед ва дар видеои навбатӣ мо мефаҳмонем ки чӣ хел настройка кунед ана ҳамин чизо пайдо шава шумода. ва бо бисёри чизое ки 100% бовар дорам блогерои тоҷик бисёрш ина канал кушодагиан ҳамин чиза намедонанд, яъне ки ошибкое ки ютуб ошибка вақте шумо регистрация кардан дар ошибка мекунед, ана ҳамвор аҳамият наметавад ва баъзеҳо дар комментариҳо ҳар чӣ менависанд метавонед ки ҳамвора шумо блок кунед. ҳамун гапа вақте ки шумо да менависа ва шумо яъне ки ҳамура блок мекунед, ҳамун гапа ки навист шумо дар комментариятон да намеояд. яъне ки дар видеои навбатӣ мо настройка кардани ана ҳамин сайте ки кушодем ана ҳамира шумода ёд метаҳем. илтимос тамоми чизе ки ман гуфтам бо диққат. агар ки нафаҳмедед, ман боз инстаграма мемонам, дар инстаграм савол бутед ё ки дар комментария бинависед. ман любой вақт дӯсто агар 1 соат 2 соат дер кунам, ҳатман ман ваъда додам ки ба тамоми саволҳои шумо ҷавоб метавам иншоаллоҳ. ман ростию комментариҳое ки дидем шумо дар зер, ман бениҳоят хурсандам ки мо дар муддати қадар кам, яъне ки қадар одамам шида бошем. ман бовар дорам ки ҳамааш иншоаллоҳ блогеранд ва бо кӯшиш мекунам бародаро ки тамоми мушкилиҳоро бифаҳмонамтон. на толка ютуба, дарже монтаж кардана, дизайн рост кардана ва дигар камбудиҳое ки ютуб масалан оварда